Толибони иброз доштанд, ки агар ҳукумати Афғонистон 7000 пайрави ин ҷунбиши исломиро аз зиндонҳо раҳо кунанд, онҳо ҳозиранд барои 3 моҳ оташбас эълон намоянд. Ин ҳодиса баъд аз он рӯй дод, ки Толибон гузаргоҳи калидӣ дар марз бо Покистонро таҳти назорат дароварданд. Дар арафаи беруншавии нирӯҳои Амрико аз Афғонистон, ки 31 август ба анҷом мерасад, Толибон минтақаи зиёдеро аз контроли ҳукумат берун карданд. Рӯзи 15 июл яке аз аъзои ҳайати музокиракунандаи ҳукумат Аҳмад Нодир Нодирӣ гуфт, дар баробари он Толибон талаб карданд, ки ҳукумати Афғонистон пешвоҳои Толибонро аз рӯйхати сиёҳи Созмони Милали Муттаҳид хориҷ намоянд. Ҳукумат ба пешниҳоди Толибон вокуниш нишон надодааст. Нодирӣ афзуд, дар 116 ноҳияи 29 вилояти Афғонистон Толибон биноҳои маъмурии ҳукуматро ба маблағи $5 миллиард тахриб карданд. Дар ин байн вазорати кори хориҷии Покистон тасдиқ кард, ки дар марзи ин кишвар бо Афғонистон Толибон гузаргоҳи Чаман Спин Булдакро ишғол карданд. Ин дар ҳолест, ки ҳукумати Афғонистон мегӯяд Толибонро аз ин гузаргоҳ берун кардааст.